мегӯяд доимо хунукӣ ҳис мекунам дар болои пешобдон, дар моя. Ҳатто агар бо телефон суҳбат кунам, мегӯяд бо ҳамсарам оби мазид. Ҳангоми таҳорат кардан, ҳангоми мустаҳаб кардан, мегӯяд боз пешоб мегирад. Пас аз хонадорӣ кардан, ҳамсарам шикоят мекунад ки сӯзок мешавам. Пас аз хонадорӣ кардан вақте тамом мекунам, ягон ҳис нест. салом алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ ва урологии клиникаи Евромед. Имрӯз тасмим гирифтем ки ба 8 саволи нави шумо, саволҳои хуб ҷавоб гардонем. Пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам ба сами шумо як эълони муҳимро расонам. Дӯстони азиз, ҳафтаҳои наздик ман ба қавле отпуска мегирам, яъне ба рухсатӣ мебароям ва як муддати тӯлонитар дигар бемор қабул намекунам дар шаҳри Душанбе. ва оное ки мехоҳанд назди мо биёянд, ҳамагӣ якчанд ҳафта шумо имконият доред ки биёед, агар ҷарроҳӣ лозим бошад, ҷарроҳӣ ё қабул, чӣ тавсие ки бошад барои шумо медиҳем дӯстони азиз, вале якчанд ҳафта вақт дорем. Як нуқтаи муҳими дигарро мехоҳам ба сами шумо расонам дӯстони азиз, ки бисёриҳо дар комментариҳо аз мо хоҳиш мекунанд ки мо эфир гузаронем ва савол-ҷавоб гузаронем. Агар ҳар як нафари шумо агар хоҳед ки мо эфир гузаронем, ман розӣ ҳастам дӯстони азиз, дар як ҳафта ё ин ки 2 ҳафта эфир гузаронем ва ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. вале мехоҳам фикри шуморо низ фаҳмам. ҳатман дар комментарий агар хоҳед ки эфир кунем, плюс монед, агар нахоҳед, минус монед. Агар плюс зиёдтар шавад дӯстони азиз, ҳатман мо тасмим мегирем ва дар як ҳафта ё ин ки дар 2 ҳафта эфир мегузаронем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. саволи якум менависад ки доктор Умар, барои чӣ аз миён поён, махсусан узви мардона, моя ва болои пешобдон доимо хунук аст? Сад гармам пӯшам, хунукӣ ҳис мекунам. хуб, сабабҳояш дӯстони азиз бениҳоят зиёд ҳастанд. Сабабҳои хунук ҳис кардан дар узвҳое ки номбар кардам метавонанд якчандто бошанд. Яке аз онҳо ин албатта ки простатити музмин аст ва дуюм метавонад ин албатта ки беҳамсар муддати тӯлонӣ гаштан вақте ки застой мешавад. сеюм метавонад ки дар невралгия бошад, яъне невралгия ин ҷароҳат бардоштани торҳои асабе ки узвҳои таносулро бо асаб таъмин мекунад. ҳангоми савор шудан дар велосипед ё ин ки асп ё ин ки мототсикл, яъне вақте савор мешавед шумо ҷароҳат мебардоред. чорум метавонад албатта ки дар сармозадани умумии бадан бошад, яъне шуморо ягон ҷои бадани шуморо ё ин ки умуман бадани шуморо сармо мезанад. панҷум метавонад мушкилӣ дар худи стуммӯҳра бошад, яъне протрузия, грыжа ва ғайраҳо. шашум метавонад синдром хронической тазвои боли бошад, яъне беморӣ, яъне дарди музмини коси хурд. ин беморӣ аст ки бениҳоят қин табобат мешавад. ҳафтум сабаби хунукӣ ҳис кардан дар узвҳои таносул ва умуман дар чатан, ин аз рӯи баъзе теорияҳо пӯшидани такпӯшҳои танг мебошад. баъзе таҳқиқотҳое вуҷуд доранд албатта ки мегӯянд ки агар муддати тӯлонӣ бемор ҳамин гуна такпӯши танг бошад, метавонад ба ҳамин ҳол оварда расонад. як нуқтаи муҳимро ба сами шумо мехоҳам расонам дӯстони азиз, ки табобат кардани ин гуна беморон бениҳоят мушкил мебошад. дар 80% ҳолатҳо мо метавонем ба ин гуна беморон кӯмак расонем, вале дар 20% мутаассифона аз дасти мо низ ягон чиз намеояд. умуман дар ҳар ҷое ки хоҳед дар дигар давлатҳо низ ҳамин гуна гӯем таҳқиқот аст, ҳамин гуна статистика аст. вале роҳ афтода шудан дар кор нест дӯстони азиз. агар ин мушкилӣ дар шумо бошад, муроҷиат кунед. 80% ҳам яъне рақами калон аст. саволи дуюм менависад ки доктор Умар, ҳар вақте бо ҳамсарам хонадорӣ мекунем, ҳамсарам шикоят мекунад ки сӯзок мешавам ё дарду нороҳатӣ ҳис мекунам. духтури занона мегӯяд ки айб дар ту несту дар шавҳарат аст. чӣ кор бояд кунам? хуб, дар бисёр ҳолатҳо проблема, мушкилӣ метавонад дар худи зан бошад, ҳарчанд пас аз алоқаи ҷинсӣ пайдо шавад ҳам. мушкилӣ метавонад дар инфексияҳо дар маҳбал бошад, масалан кандидоз ё бактериальный вагиноз, ё метавонад ки сухст, яъне қоқшавии девораи маҳбали худи зан бо сабаби вайроншавии гормонҳо бошад ва ё ин ки метавонад сабаб дар цистити музмин ё уретрити музмин бошад. ва дар ин ҳолат дӯстони азиз, алоқаи ҷинсӣ кардан ин фақат як триггер метавонад бошад, яъне як ангезишдиҳандаи ҳамин илтиҳоб метавонад бошад, вале мушкилӣ дар худи зан метавонад бошад. аслан бисёртар дар худи зан аст. дар баъзе ҳолатҳо сохтори ҷойгиршавии уретра, яъне роҳи пешобгузари зан модарзодӣ метавонад ки дигар бошад, ки ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан, яъне расидани узви мардона ва бо девораи ҳамон уретра дар назар дорам,
метавонад сабаби ҳамин ҳолатҳо шавад ва инчунин метавонад ҳамин сохти ҷойгиршавии уретра сабаби тез ва зудтар афтидани баъзе инфексияҳо шавад, яъне осонтар меафтад инфексияҳо ва зан зудтар ба ҳамин беморӣ яъне сӯзиш гирифтор мешавад. вале ба ҳар ҳол дӯстони азиз барои шумо маслиҳат медиҳам, ҳарчанд мушкилӣ зиёдтар дар зан дида мешавад, албатта мард низ метавонад гунаҳгор бошад, вале якдигарро гунаҳгор кардан дӯстони азиз ин роҳи ҳал нест. ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки ҳатман бо ҳамдигарфаҳмӣ, бо дастгирӣ кардани якдигар, албатта метавонед шумо масалан назди уролог равед, вале ҳамсаратон метавонанд ба назди гинеколог раванд ва якҷоя тавбат гиред ва дар бисёр ҳолатҳо мешавад мушкилиро ҳал кард. саволи дигар менависад ки доктор Умар, якум маротиба оби манӣ хуб аст, яъне пас аз алоқаи ҷинсӣ кардан, вале бисёр вақт дар дуюм ва сеюм маротиба оби манӣ кам аст. барои чӣ? хуб, дӯстони азиз, метавонад ягон мушкилӣ надошта бошад, яъне барқароршавии оби манӣ ин албатта ки аз синну сол, аз бисёр факторҳо вобастагии калон дорад. дар ҷавонӣ албатта оби манӣ зудтар барқарор мешавад, вале синну сол ки рафтан гирифт, ҳамин муддати барқароршавии, яъне ҳамун об, пайдошавии об албатта вақти зиёдтарро талаб мекунад ва ин ягон мушкилӣ метавонад набошад. дӯстони азиз, ташвиш нашавед, вале шахсоне ки масалан нияти фарзанддор шуданро доранд, оное ки бисёриҳо ба ман менависанд ва бемороне ки назди мо меоянд аз мо суол мекунанд, ҳамин мушкилиро мегӯянд. вале агар шумо нияти фарзанд дошта бошед, ҳамон оби якуме ки мебарояд ҳамон муҳимтар аст, ба хотире ки таркиби он аз сперматозоидҳо зиёдтар бойтар аст. дар дуюм маротиба агар ҳарчанд ҳосилам шавад, таркиби он аз яъне сперматозоид бойбад нест, яъне камтар вомехӯранд. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳамон якум маротиба барои фарзанддор шудан ҳамон хубтару кифоя аст. ягон мушкил нест, ташвиш нашавед. саволи чорум менависад ки доктор Умар, пас аз ҳамхоба шудан ҳангоми тамом кардан, яъне оргазм, кайфият суст аст ё умуман нест, яъне тамом мекунам, худам ҳис намекунам ё камтарак ҳис мекунам, он тамом. барои чӣ? хуб, ин мушкилиро дӯстони азиз стёрт оргазм мегӯянд. вақте бемор алоқаи ҷинсӣ мекунад, дар охираш, яъне вақте оби манӣ мебарояду ӯ ҳиссиёташ, кайфияташ суст аст ё ин ки умуман нест. беморро ҳастан назди мо меоянд ва мегӯянд ки умуман ягон чизро ҳис намекунам. сабабҳояш метавонад бениҳоят зиёд бошад. бисёр дӯстони азиз, сабаб дар простатити музмин метавонад бошад. дуюм, бисёр сабаб дар системаи асаб аст, яъне асабхастагӣ, стресс, мондашавӣ, ино метавонанд сабаб дар ҳамин мушкилиҳо бошанд, яъне сабаби ҳамин мушкилиҳо. инчунин сабаб метавонад дар вайроншавии баланси гормонҳо дар мард метавонад бошад, яъне тестостерони паст ё дигар гормонҳо баланд бошанд. ва инчунин сабаб метавонад ки дар нӯшидани машруботҳои спиртӣ бошад ва ё ин ки истеъмоли маводҳои нашадор. хуб, агар ин мушкилиҳо бошанд, масалан сабаб дар простатити музмин бошад ё баланси гормонҳо вайрон бошад ё ин ки дар асаб бошад, бисёр беморон назди мо меоянд, мо дар 99.9% ҳолатҳо метавонем ба онҳо кӯмаки худро расонем. вале агар ки истеъмоли маводҳои нашаовар бошаду ё ин ки машруботҳои спиртӣ бошад, албатта ки мо наметавонем ба ин беморон кӯмак кунем. ино метавонанд ба ҳамон марказҳои табобати ҳамин мушкилиҳо муроҷиат кунанду ҳамин мушкилиро агар бартараф кунанд, ино барқарор мешаванд. саволи дигар менависад ки доктор Умар, барои чӣ болои пешобдонам нороҳатӣ дорад ё ин ки дарду сӯзиш мекунад вақте пешобро як муддат меқапам. пас аз пешоб кардан дард каме сабуктар мешавад. хуб, дӯстони азиз, дар бисёр ҳолатҳо сабаб метавонад ки дар простатити музмин бошад. вақте шумо простатит дореду бемориро тавбат намекунед, дар ин ҳолатҳо бемор метавонад аз ин чиз шикоят кунад. инчунин сабаб метавонад дар уретрит бошад, яъне уретрити музмин, ҳамон роҳи пешобгузар вақте илтиҳоб мегирад. вале ба ҳар ҳол дӯстони азиз, барои чӣ ман бисёртар таъкид мекунам ки простатит дошта бошед, ҳатман табобат кунед, ба хотире ки оянда ба ин мушкилиҳо метавонад оварда расонад ва табобати ин гуна мушкилиҳо бениҳоят қин аст, яъне дар 70% ҳолатҳо қариб ки имконият надорад ва ин баъдан метавонад ба синдром хронической тазовой боли оварда расонад, яъне дарди музмини коси хурд ки табобати ино қариб ки ғайриимкон аст. дӯстони азиз, ва ин гуна беморонро ғайр аз дору мо увт мекунем, ударноволновая терапия, ва инчунин баъзе доруҳои асаб бо машварати духтури
психотерапевт албатта ба ин беморро менависем ва табобати ино бениҳоят вақти дарозро мегирад. дӯстони азиз, барои ҳамин агар дар шумо простатит дида шавад, агар шумо тавбат накунед сари вақт, ҳамин мушкилиҳо метавонад дар шумо пайдо шавад. агар бошад дар шумо, ҳатман тавбат кунед сари вақт. саволи дигар менависад ки доктор Умар, агар простатит дошта бошӣ ё табобат гирифтеса бошӣ, ҳамхобагӣ мумкин аст ё ин ки не? хуб, агар шумо табобат гирифтеса бошед, агар простатити шумо простатити музмини абактериалӣ бошад, яъне микроб надошта бошад, албатта алоқаи ҷинсӣ кардан ҳатман аст. бояд шумо алоқаи ҷинсӣ кунед, барои шумо бениҳоят муфид аст, фоидаи калон дорад. вале агар инфексияҳо бошанд, албатта дар ин ҳолатҳо мо манъ мекунем алоқаи ҷинсӣ карданро. инчунин агар простатити шумо музмин нею, яъне шадид бошад, яъне остри простатит бошад, дар ин ҳолатҳо мо албатта тавсия медиҳем ки шумо набояд алоқаи ҷинсӣ кунед, барое ки барои шумо иҷозат нест. вале ба ҳар ҳол дӯстони азиз, вобаста аз ҳолатҳо аст. барои ҳамин ҳатман аз духтури худ суол кунед ки алоқаи ҷинсӣ иҷозат аст ё ин ки иҷозат нест. саволи дигар менависад ки доктор Умар, вақте бо ҳамсарам ҳатто агар бо телефон суҳбат кунам, об хориҷ мешавад аз сари мардуна, яъне бенамоз мешавам. чӣ кор кунам, намедонам. хуб, дӯстони азиз, агар ҳамон обе ки хориҷ мешавад, ин оби ба қавле прозрачный, яъне беранг бошад, инро предэякулят мегӯянд ва ягон мушкил нест. яъне ин обе аст ки ҳамон роҳи гузаштани оби маниро тоза мекунад, то ин ки ҳамон оби манӣ, яъне сперматозоидҳо ба қавле зиндаву саломат бароянд, барои ҳомиладор шудан албатта. вале агар обро аҳамият диҳед дӯстони азиз, агар оби ғафси сафед бошад ё зард бошад ё бӯи ғализ дошта бошад ё ин ки кафнок бошад, яъне каф дошта бошаду мисли зардоб бошад, яъне гной бошад, ҳатман ба духтури уролог муроҷиат кунед, дидан даркор аст ки чӣ мушкиле аст. дар ин ҳолатҳо албатта ин бояд тавба шавад. вале агар оби мазии гӯем ба қавле мисли об бошад, яъне прозрачный бошад, ин ягон мушкил нест. мутаассифона дар бисёр ҳолатҳо инро бартараф кардан қариб ки ғайриимкон аст ва намешавад. саволи охирон менависад ки доктор Умар, пас аз пешоб кардан ҳангоми таҳораткунӣ, вақте об ба баданам мерасад, хоҳиши боз пешобкунӣ меояд. меравам пешобкунӣ, каме ҳасту тамом. хуб, дӯстони азиз, ин ягон мушкил нест. дар бисёр ҳолатҳо ин метавонад рефлекторна бошад, яъне ба системаи асаби шумо алоқамандӣ дорад. вақте ба бадани шумо об мерасад, ҳарорати дигар аст ё ин ки шумо обро, яъне шаршари обро мешунавед, ин метавонад ҳамон борои рефлекторӣ, ҳамон пешобдони шуморо ҳамин хеле кунад ки ангезиш ёбаду шумо хоҳиши пешобкунӣ дар шумо пайдо шавад. вале агар шумо равед, масалан пешоби шумо кам набошаду пешоб зиёд бошад, ин дар ҳақиқат мушкиле аст дӯстони азиз. дар бисёр ҳолатҳо ҳангоми простатити музмин мо мехӯрад. дар ин ҳолатҳо албатта ки бояд шумо тавбат гиред. ин бениҳоят муҳим аст. вале агар ки равед каме пешоб бошад, ягон мушкил нест. ин аз ин ҷо аст бисёртар. барои ҳамин ягон ташвиш накашед. дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. аз ҳар як шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳатман ба шабака обуна шавед, агар обуна нашуда бошед. ва агар суолҳо бошанд, дар комментария нависед. ба саволҳое ки мо ҷавоб додагӣ нестем, дар дигар наворҳо ҳатман ҷавоб мегардонем. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.